салом айзон, умедворам дар ҳар куҷои дунё ки ҳастед сеҳату саломат ҳастед ва бо майли том гӯш ба садои мо медиҳед ва ҳамаи шуморо мо баъд аз 2 соати дигар дар пахши мустақими радиои озодӣ интизор ҳастем. Ва аммо ҳоло кишварҳои исломӣ бо чӣ дастовезе ба Тоҷикистон омаданд ва Тоҷикистон барои онҳо чиро пешниҳод мекунад? сайре хоҳем кард ба намоишгоҳи кишварҳои исломӣ ки дар душанбе диру шурӯъ шуд ва имрӯз идома мекунад. Ки рафту ки омад, ки террорист аст ва ки экстремист? Рӯйхати сиёҳи Бонки миллӣ ду тақсим шуд. Ин чӣ маънӣ дорад? Дар Арманистон мардум меҷӯшанд. Оё сокинони ин кишвар иҷозат хоҳанд дод ки президенти собиқи ин кишвар акнун ба курсии нахуствазирӣ такя занад? мавсими муҳоҷират шурӯъ шуд ва имсол ҷоми ҷаҳонии футбол ба ин раванд чӣ таъсир хоҳад гузошт? Интизор бошед, дар барномаи хабарӣ барои шумо хоҳем гуфт. Монеаҳо сармоягузоронро мегурезонанд. Бонки Осиёи рушд мегӯяд ки имсол рушди иқтисодӣ дар Тоҷикистон суст мешавад. Ранг бину, ҳол пурс. Гандумҳои зардшуда дар вилояти Хатлон деҳқононро аз эҳтимоли омадани қаҳтӣ ва хушксолӣ нигарон кардааст. Баъд аз 2 соати дигар дар пахши мустақими радиои озодӣ бо ин хабаргузоришо ҳамаи шуморо мунтазирем.